ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали РАХШ ТЖ. Дӯстони азиз, дар имҷо навор 15 та мошин омода кардагем. Мошинҳое ки шумо гуфтед дар ҳамин ҷо ҳаст, мошинҳои мусофиркаш ва газелҳои боркаш ва трактор ва дигар мошинҳои майда. Видеои моро то охираш тамошо кунед ва видеонавори мо лайк гузоред ва ба комментария нависед ба шумо чӣ хел мошинҳо даркор аст. Мо кӯшиш мекунем ки дар наворҳои оянда пешкаши шумо кунем. Агар шумо имконият дошта бошед видеои моро падилиса кунед ба имо ва ба дигар сайтҳоятон, мо ҳар рӯз яктаи видео пешкаши шумо мекунем. Курси имрӯза бошад бародан 1000 рублӣ баробар аст ба 155 сомонӣ. Мо бошад навори имрӯзаро сар мекунем. рафтем. Якум мошини фуруши Chevrolet Lacity бародаро соли баъдаш 2013 шудешуд бензин гада объем мотори 1.6 коробка передачаш автомат мошина ҳолаташ нағзай 4 балони нав дорад 4 дараш губкава кардагиай 4 калонкаи сони дорафтагиай самбуфер усилите дора қарор дорад дар шаҳри ваҳдат нархаш 32000 сомона бо курси имзо гирем агар 27000 рубл мешава кадоми харидори аниқа гуфтагиай бе мошина бина гуфтагиай ҳайкна бо арзон мешава гуфтагиай дигар маълумоташа метавонед бародаро худо занг зада гирен мо наворуна давом медем агар обуна нашуда бошед дар канали мо обуна шавен ва далши видео навори моро тамошо кунед раҳмат барои ҳаматон. мегзарем ба дуюм мошини фурушӣ Hyundai Stylus бародаро соли баъдаш 2000 24 дизелай объем мотор 2 литрай коробка передачаш механикай мошина ҳолаташ нағзай қарор дорад дар шаҳри душанбе нархаш 26000 сомона бо курси имзо гирем агар 126000 рубл мешава кадоми харидори аниқа гуфтагиай бе мошина бина гуфтагиай пеш бо арзон мекунем гуфтагиай дигар маълумоташо бародаро худо метавонен занг занен айхудаш гирен рақамош дар рӯи экрани шумоай марҳамат. сеюм мошини фурушӣ гузаваи газел бародаро соли баъдаш 2013 шудешуди дизелай мотораш мусо гуфтагиай турбо ҳуҷҷатош 1 сола тайёрай коробка передачаш механикай мошина ҳолаташ нағзай гуфтагиай кузовуш 4,40 сантиметрай қарор дорад дар ноҳияи масчор нархаш 70000 сомона бо курси имзо гирем агар 451000 рубл мешава кадоми харидори аниқа гуфтагиай бира мошина айпеш бина гуфтагиай мошина систоянаш беҳтаринай бо арзон мекунем гуфтагиай дигар маълумотша бо телефон бародаро дар рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед дигар маълумотша худтон гирем мо бошад наворуна давом медиҳем. мегзарем ба чорум мошини фурушӣ Mercedes-Benz C-класс бародаро соли баъдаш 1998 шудешуди дизелай объем мотор 2 литрай коробка передачаш механикай состояние мошин нағзай гуфтагиай қарор дорад дар ноҳияи ёвон нархаш 45000 сомона бо курси имзо гирем агар 290000 рубл мешава кадоми харидори аниқай биёй мошина айпеш бина гуфтагиай бо ҳайкна бо арзон мекунем гуфтагиай беҳуда занг назанем гуфтагиай фақат мошини хар занг зана гуфтагиай на рақамош дар рӯи экрани шумо барои мошини хару бардора. мегзарем ба эълони навбатӣ панҷуми трактори фурӯши бародаро T40 трактора ҳолаташ нағзай гуфтагиай ҳамхи маълумот додагиай ин трактор дар ноҳияи варзоб қарор дорад нархаш 20000 сомонай агар бо курси имзо гирем 129000 рубл мешава трактор алиш мешава ба мошини майда вариантона пешниҳод кунем бародаро кадомитон алиши дошта бошен агар ки ба пул гиен масалан бо арзон мекунем гуфтагиай соҳиби трактор рақамош дар рӯи экрани шумо дигар маълумотша худтон гирем бо. мегзарем ба эълони навбатӣ шашум шам дӯстон ин ҳам аст трактор чилай ин ашамто ҳолаташ беҳтаринай гуфтагиай соҳибуш плуг и чизил дора ин трактор қарор дорад дар шаҳри панҷакен нархаш 23000 сомона агар бо курси имзо гирем 147000 рубл мешава кадоми харидори аниқа гуфтагиай арзон мешава фақат маълумоти дигарша бо телефон дар рақамош дар рӯи экрани шумо бардор занг занед дигар маълумотша худтон гирен мо наворуна давом медиҳем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурушӣ Opel Astra F бародаро соли баъдаш 1998 шудешуди бензин газ объем мотори 1.6 простой коробка передачаш механикай мошина состоянаш нағзай 4 балони нав дора ходовоиш 100%ай қарор дорад дар шаҳри душанбе нархаш 20500 сомонай бо курси имзо гирем агар 132000 рубл мешава мошина нархи охиронша гуфтагиай дигар арзон намешава беҳуда занг назанем гуфтагиай соҳиби мошинаш кадоми то дар мошин маъқулай бардор на рақамош дар рӯи экрани шумоай фақат бидонем ки арзон намекунем гуфтагиай дигар. мегзарем ба ҳаштум мошини фурушӣ баъз 2115 дӯстон соли баъдаш 2014 шудешуди бензини холӣ объем мотори 1.6 простой
коробка передачаш механика, мошин аввалаш беҳтарина, 4 баллони нав дора. мошин дига ягон камбуди надора, ягон расм дора, фақат мегири ҳай мекунӣ гуфтага. қарор дора дар шаҳри Душанбе, нархаш 25000 сомона бо курси имзо гирем 161000 рубл мешавад. хай мумкин бо арзон куна. ахтон занг мезанед, дига маълумот шумо мегиред, рақамош дар рои экрани шумо бардоро. бошад навор ма давом медем. агар обуна нашуда бошад на канали ма обуна шавен ва якта лайк бизанед, далши видео навори маро тамошо кунед. раҳмат барои ҳаматон. мегзарем ба эълони навбатӣ. баз 21099 бардор соли барош 2004 сӯзиши бензин газ авио мотори 1.5 литраи коробка передачи механикаи мошина ҳолаташ нағда 4 баллони нав дора, қатъи дискош магнитофон, қатъи калонкош нав. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархаш 18000 сомонай бо курси имзо гирем агар 116000 рубл мешава. кадоми мошинхои гуфтага бе мошина бина бо арзон мекунем гуфтага дига маълумотша бо телефон кадомтон дар мошин маъқулае ки хариданед рақамно бардоро рақамаш дар рои экрани шумо занг занед, дига маълумотша хатон гирем мо наворно давом медиҳем. мегзарем ба даҳум мошини фурушӣ. лада приора бардоро соли барош 2011 сӯзиши бензини холияй авио мотори 1.6 литраи коробка передачаш механикаи мошина состояниш беҳтарина, ҳуҷҷатош 10 моҳи дигай. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархаш 39500 сомона бо курси имзо гирем агар 154000 рубл мешава. мошин содош нафурӯхта мешавад, бо арзон мешава гуфтага. кадоми харидори аниқай гуфтага занг зана, дига маълумотша бо телефон бия мошина ай пеш бинам, харидор боша бо мошина арзони беҳтарин мекунем гуфтагиай. на бародаро мошини беҳтарина кадомтон дар маъқулае марҳамат занг занед. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. Opel Astra F бардоро Хетчбэк соли барош 1996 сӯзиши бензин гази авио мотори 1.6 литраи коробка передачаш механикаи мошина состояниш беҳтарина, электропакет дора, кондитсионер дора, кор мекуна. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархаш 33000 сомона бо курси имзо агар гирем 212000 рубл мешава. кадоми мошинхои аниқай гуфтага бе мошина ай пеш бина гуфтага бо арзон мекунем. кадомтон дар маъқулае мошинхор бошед на занг занед, дига маълумотша хатон гирем, рақамош дар рои экрани шумо. 12 мошини фурӯшӣ. Astra бардоро соли барош 2009 сӯзиши бензин газ авио мотори 1.6 литраи коробка передачаш механикаи мошина состояниш беҳтарина гуфтага 2 электропакет дора, мотор 100%, коробка ходовой 100%, ҳуҷҷатош буд шудагиай. қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, нархаш 34500 сомона бо курси имзо гирем агар 222000 рубл мешава. кадоми мошинхои аниқай гуфтага биё арзон мекунем гуфтага, дига маълумотош бо телефон бардори на занг занед, дига маълумотша хатон гирем, мо наворно давом медиҳем. мегзарем ба 13 мошини фурӯшӣ. Toyota Corolla дӯстон европейская соли барош 2010 сӯзиши бензини холияй авио мотори 1.4 литраи коробка передачаш механикаи мошина состояниш беҳтаринай. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархаш 85000 сомона бо курси имзо гирем агар 548000 рубл мешава. кадоми харидори аниқай бо арзон мекунем гуфтагай. дига маълумот ки ба шумо фаҳмо набошад занг занед бардоро айхадаш гиред, рақамош дар рои экрани шумо. мо наворно давом медиҳем. кадомтон обуна нашуда бошед хоҳиш мекунам обуна шавен ва якта лайк бинед, далши видео навори маро тамошо кунед. раҳмат барои ҳаматон. мегзарем ба 14 мошини фурӯшӣ. Daewoo Tico дӯстон соли барош 1997 сӯзиши бензини холия авио мотори 0.8 литраи коробка передачаш механикаи мошина ҳолаташ нағза, ҳуҷҷатош 8 моҳи дига, аккумулятораш нав задага, краска раднои айхчай. қарор дорад дар ноҳияи Турсунзода, нархаш 13000 сомона бо курси имзо гирем агар 83000 рубл мешава. бо арзон мешава гуфтагиай. кадомтон мошинхор бошед на занг занед, дига маълумотша хатон гирем, мо наворно давом медиҳем. мегзарем ба 15 мошини фурӯшӣ. Daewoo Nexia бардоро соли барош 1998 сӯзиши бензин газай авио мотори 1.5 литраи коробка передачаш механикаи состоянии мошин беҳтарина гуфтага. қарор дорад дар ноҳияи Конибодом, нархаш 13000 сомона бо курси имзо гирем агар 83000 рубл мешава. мошин арзон алиш мешава гуфтага. кадомтон дар мошин маъқулае ки хариданед, занг занед, дига маълумотша хатон гиред, рақамош дар рои экрани шумо бардоро марҳамат. бардора ин буд 15 мошини фурӯшии мо. ба канали мо обуна шавед ва дар комментария нависед ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кор аст. мо кӯшиш мекунем ки дар видеоҳои оянда мошинҳои гуфтагии шуморо пешкаши шумо кунем. худо нигаҳбони ҳамаи шумо бошад то видеои оянда.